ту бояд як ору номус бояд медоштӣ ки ту аз ин чизо хеле дур ҳастӣ, аз номус ҳам дур ҳастӣ, аз ор ҳам дур ҳастӣ ва он нафарону хоҷагони ту ки аҳли бесавод ҳастану нисбати пешравии ин миллат, нисбати ободии ин давлат ғараз доранд, ту пайравони ҳамоно ҳастӣ. мақсаду ниятҳое ки шумо доред ҳамеш барбодраванда аст. ҳеҷ гоҳ нияти шумо, мақсади шумо ҷомаи амал намепӯшад ва ту бесавод аввал як бор аз илм бохабар бош, махсусан аз ислом ту аввал хабардор шав. дарк кун ки ислом чи аст, мақсади асосии ислом чи аст. вақте нафар аз дар оқи падару модар гирифтор мешавад, аллакай аз ӯ худовандам безор аст. ту агар саводи кофии ақаллан исломӣ медоштӣ ба оқи падару модар гирифтор намешудӣ ва аз ба нафрати халқ, нафрати хештабор, нафрати ин миллат гирифтор